ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Сомонаи Рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рой кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинаи мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Яка мошини фурӯши сарбадрон Opel Sintra аст ки соли барои шуш 1998 сола ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 2 литра, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 балонаи 70%, 4 дискаҳои худаш, электропакет, салоншам тоза ҳайбардорад. мошин беҳад бад мегад 100%, хеле ки дасти як одам гаштаги мумкин консенер дошта бошад. иша гуфтанида мошине ки ҳама чизош кор мекунад. хоб айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Норобод, тарафи Роғун мешавад. азиз, Норобод душанбеда ҳам мошин яъне ки мия мерава, яъне ки кор мия мерава мегад. кадом ек оператори душанбе агар хара мега мошина оварда нишона медиҳанд. нархаш 28000 сомония ки боз арзон муомила. вариантҳои алишиам дорад. ягон Opel-ои Caravan, хечебека, Mercedes ам бошад. алиш мекина мега соҳибшон. мошин мегад беҳтарин сатҳ, яъне ягон расходча нагуфтиянд. ягон вариантҳои дигар хеле бошад мегад. пешро ягон мошин дигар бошад. алиша мекина мега соҳибшон. 98 сол газ, бензин, балон, электропакет ҳамаш кор мекунад. рақамошон аст. имо васаб дорам, маромат тамос гиред. мошини фурӯши навбатия сарбадро инашам Opel аст ки Opel-ои Cobra меганам хеле ном дорад ки бадро худмо ани қадам мегиранд. соли барои шаш 2004 сола ки бензини холия. объем мотораш 1.4 литра, экономия, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4 балонои 90%, 4 дискаҳои худаш то моҳи апрел мегад ҳуҷҷат дорад. хадавои навкадаги 100%. салон беҳтарин, мошин мегад ягон расход дорад. мошин хеле ки бардор дасти як одам нагаштагиа. дар ноҳияи Фархор қарор дорад. нархаш 36000 сомония ки боз арзон муомила мешавад. 2004 сола ки Opel-ои хеле Cobra ҳам хеле ном дорад. хайбо хатор медонем. салон бениҳоят тоза, мошин бе расход. кадом то ки мехаред маромат бо арзон мекунем мега. номерош дар поини видео аст. тамос гиред, бештар маълумот шавед. мошина ай территорияи Москва, аз ҳамон тарафа варда мошин бе Камбудия мегад. бисёр гап намезанед, маромат тамос гиред, лайка фаромӯш накунед. мошини фурӯши навбатия сарбадрон ВАЗ 2109 аст ки мошини молодёжни соли барои шуш 1990 сола ки бензини холия. объем мотораш 1.5 литри простой, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техники қарор дорад. свет мегам хали сурх, красни мегад. мошин мегад нахадо мегад 4 балонаи средни, 4 дискаи молодёжни дорад бардорум. срочно мегад сум дар кора мефурӯшем. вариантҳои алишиам ҳаста. мошин нархаш 5000 сомония, боз ягон чи муомила мекунем мега ва вариантҳои бартера мегад мешане ки вариантҳои алишам дорад. дар ноҳияи Исфара қарор дорад. ва кадоми шумо ки маъқул аст, маромат рақамошон мондаги аст ва вилон метавонед ки тамос гирифта бештари маълумотои пурраша пурсен. фақат ояне ки шумо дастгирӣ кунед, лайка фаромӯш накунед, монед. мошинчаи фурӯши навбатия сарбадрон Daewoo Nexi аст ки свети сафедаш соли барои 1994 сола ки бензин газ ҳардаш кор мекунад мега соҳибшон. объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техники қарор дорад. 4 балонаи 50%, дискаҳои худаш, раднои краска сафед. мошин мега нахадой хай камтар кори краска дора. хоҳед мекунед, нахоҳед мошина ҳам хел ҳай кадам метавонед гарден. мошин баъзеёш краскош безеб штага бардор камбудӣ дорад. дар ноҳияи шаҳри нав қарор дорад. нархаш 8800 сомонӣ. боз мега ҳамирам арзон савдо ҳам мекунем. 94 сол 8800 сомонӣ савдош дар
назди капоти мошин. ба кадоми шумо ки маъқул аст марҳамат тамос гиред. шумо агарам хали мошинои фурӯшӣ хона, замин, квартира чизе ки надоштан барои реклама кардан метавонед ки сурат ва маълумот чороӣ кунед. мо инамхе эълон рекламада мемонем. мошини фурӯшии навбатия себоадром Mercedes-Benz C-класса ки сечка объёмни соли бароишуш 1998 сола ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объём мотораш 1.8 литра коробкаш механика ҳолати мошин мегӯяд беҳтарина ягом расход надорад. мошин 1 сола ҳуҷҷат, 1 сола танировка, кондитсионер, 4 та балони пачка, 4 диска, электропакет, мошин опшин бе ягом расхода мега умуман расход намекунӣ. 1 сола ҳуҷҷат, 1 сола танировка, кондитсионер ҳамаш ҳаста. беҳади баъд мошин тоза мега фақат мегири ҳай мекунӣ бе ягом расход. мошин фақат дуруни шарда гаштагиае. дар шаҳри Душанбе нархаш 61000 сомония ки боз камтар дига муомилат мекунем мега не ки илтимос беҳуда занг назананд. не ки номероша гуфтагӣ неста ки метиҳа намета мумкин номерош қатъи ҳисоб набоша. бар ҳамин кадоми то ки фақат мошина мехарем барои мошин занг занен ягон чи муомила мекунанд бисёри бад не. хоб рақамошон аст марҳамат тамос гиред одамои мошинхар. мошини фурӯшии навбатия себоадром Opel Astra F аст ки дар кузуфи седан соли бароишуш 1993 сола ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объём мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Opel Sedan раднои краска вишнови яъне олучаги сурха мегӯянд ки хеле ки маъқулай. балонош средни, дискавка, салоншам тоза, мактафонамаш кор мекунад. мошин мега нахадо мега 93 сола ки сарошона сум дар кура мефурӯша мега бо нархи 18000 сомонӣ. бозам савдо дорад дар назди капоти мошинбарадорон 18000 сомонӣ дар ноҳияи шаҳри Туз қарор дорад. ба кадоми шумо ки маъқул аст марҳамат тамос гирем пурра маълумота пурсида гирем. ба шумо чӣ мошине ки лозима дар комментар нависед кадом модел кадом сол. мо албатта мошини гуфтагишонро мемонем. фақат шумо сабр кунед дар ин видео намода дар видеои оянда ё ки дар дигари шай албатта мошини гуфтагишонро ҷудо карда пешкаштон мекунем. мошини фурӯшии навбатия себоадром ВАЗ 2109 ҳастае ки соли бароишаш 2003 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объём мотораш 1.6 литри простой, коробка механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарина ки бардоне ки дар комментарам хали хоҳиш карданд ки ВАЗ 2109 монем. свети серебристи радной, 4 та диска, 4 та балони 80%, мошин мегӯяд нахадвай дар ҳолати корӣ қарор дорад. нархаш 12000 сомония ки бародон боз ягончи муомила мекунанд. дар территорияи шаҳри Ваҳдат мошин айни ҳол қарор дорад. кадоми то ки суроғ кардаи ВАЗ 2109 агар ки ҳамин вариантотон ба шумо мувофиқ бошад ҳамин вариант метавонед ки тамос кунед. мошин маладиёшни 4 диска ҳамаш 100% астае. кадом маълумоте ки камбудӣ боша марҳамат бо худтон занг занен пурра маълумота аз соҳибашон пурсида гиред. мошини фурӯшии навбатия себоадром бояд тайга аст Daewoo Nexi астае ки дар кузуфи хечебекаш соли бароишуш 1996 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Nexi дар кузуфи хечебекаш. объём мотораш 1.6 литра, коробкаш механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарина. раднои красканам хеле алюминий, электропакет, салоншам тоза, скамейкомаш беҳтарин, 4 балони средни бародарон. мошин дар шаҳри Бохтар айни ҳол қарор дорад. нархаш 8000 сомония. боз ягончи муомила мекунем кадоме ки мошина маҳқуқ карда боша. мошин агар савдо нашида боша метавонед ки шумо рафта аз пеш бинед ва ягончи муомила кунед. бисёри баъд арзон намешавад яъне ки дониста гиред. шумо ҳам дошта бошед хали мошин хона замин квартира чизе ки набоша барои реклама кардан сурат маълумот ва ҳамеша рӯй кунем. мо албатта реклама мекунем. лайка фаромӯш накунед ва силкаи навора падиса кунед. мошини фурӯшии навбатия себоадром ВАЗ 2107 ҳастае ки маладиёшни бардорон хоҳиш карданд ки монем соли бароишаш 2003 солае ки бензини холие. объём мотораш 1.6 литра, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. бародон мошина гуфтамонам ки мошин як даст гаштагия мега соҳибшон. ай мошина мега ай заводча ай гиҷое ки нагирифта мошин мега як даст гаштагия тоза ки дуруни шарда гаштагия. раднои краска сафеда, 4 балонои 70%, дискаҳои худаш, салоншам тоза, мошин мега нахадвае. мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 16000 сомония ки боз
савдо ҳам мешавад, мегӯяд беҳтарин мошина, мега кадоме ки меёвад мегирам, мега баракат меёвад, яъне ки пушаймон намешавад. Савдо ҳам дорам, мега дар назди капоти мошин марамат тамос гирем. мошини фурӯшии навбатии сайбоадрон бояд тайга аст Daewoo Nexia аст ки соли барои 6995 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Авио мотораш 6 литри простой, коробка механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин, мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега умуман варид, умуман пусидагӣ надорад, мега биё бо аз пеш бин. мотор беҳтарин, мега мотор дуд намекунад, мега маслан намехӯрад, ҳуҷҷат 4 моҳи дига дорад. газ бензин мега ҳардаш кор мекунад, срочно мефурӯшад, мега бо нархи 9500 сомонӣ. 4 диска, 4 баллони средниам дорад. мошинам хеле састина бардор, нахадоа мегӯяд 9500 сомонӣ бо савдо ҳам дорад. ин мошин дар шаҳри ваҳдат айни ҳол қарор дорад. кадоми мошин хара мега биёи мошина аз пеш бина. хадавои 4 моҳ ҳуҷҷат, марамат мошинчаи арзон айдасате кадоми то ки мехаре 95 солае. мошини фурӯшии навбатии сайбоадрон Opel Astra F аст ки дар кузуфи хетчбек соли барои 1997 сола мега соҳиб шуд. бензин газ мега ҳардаш кор мекунад, авио мотораш 1.6 литра, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мега чашкаҳо варид надорад, мотор беҳтарин, 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 та баллони нав, радной краска, салон тоза, магнитофон ҳамаш кор мекунад. мошин мега чоткия мега мегири ҳай мекунӣ ягом расхоча нагуфтем бародарон. фурӯхта мешавад бо нархи 26500 сомонӣ бародарон ки бо савдо ҳам мекунем, мега дар назди капоти мошин. мошин нахадо мега дар шаҳри Душанбе пойтахта қарор дорад. кадоми мошин хара мега биё мошина аз пеш бин, мега дар он беруша ҳайкл бояд ягонче муомила мекунем. ба кадоми шумо ки маъқул аст марамат рақамошон аст тамос гирем. мошини фурӯшии навбатии сайбоадрон бояд тайга аст васт 2107 аст ки маладиёш низ соли барои 1997 сол мега соҳиб шуд. бензини холия мега судишвориш мегад барадор, авио моторша 08 литр мега соҳиб шуд, мегад моторш мегад простой аст, экономия хайбухтон ани кадагире бензини холи авио моторш 08 литр. радной краскам хел сурха мегад барадарон, 4 диска, 4 баллони 80-70% дорад, коробкаш механика. мошин мега нахадо мега срочно пул дар кора бо нархи арзон мефурӯшад, мега 8000 сомонӣ, боз савдо ҳам дорад дар назди капоти мошин. 97 сол 8000 сомонӣ савдо ҳам дорад. дар ноҳияи вахши шаҳри Қурғонтепа қарор дорад. ноҳияи вахш бародарон. ба кадоми шумо ки маъқул аст рақамошон мондаги аст, марамат тамос гирен, пурра маълумотша гирем. шумо магарам хали мошини фурӯшӣ дошта бошен, роӣ кунен, рекламада мемонем. ин бо 12 мошини фурӯшӣ мо то видеои оянда. худо нигоҳбони ҳамаи шумо.